Ассалому алайкум бародарон ва ҳаводорони аҳли ютуб. Хуш омадед ба канали мо, яъне канали фермачаи Муҳаммадҷон. Инак баҳри шумо навор мекунем як сармоли шведӣ бақувватест, ки дар сеюм ҷое қарор дорад. бародарон ина мола хушрӯ карда тамошо кунед. чӯчупари нағз дора, иншаллоҳ моли хубай. дар вақти биғз буданша иншоалло ягон камбудӣ, ягон хислати бад надора. бози аҳлиша нишон метем, дандоноша нишон метем бо фикрои шумо. ина бародаро мол аҳлиш иншоалло дар вақти биғз буданша ягон феъла хислати бад надора. дандоноша нишон метем. ози бародаро ина дандонои мол аз сабаби вақувват будани мол камтарак қин намасад дандоноша шикоидан. ина дандонош мақсад бо фикрои шумо. бародаро ина моли пешкашкардаи мо баҳри шумо будӣ. ина мақсад ки мола диден дандонош иншоаллоҳ чӯчупараш мол ягон камбудӣ надорад. як ҳафтаи дигар вақт дора барои зоиданаши мол. бародаро нархи мола меонем 35 000. иншоаллоҳ муомила дора, дастафка мекунемеш кадом тарафе ки дар кор бошад. касе ки дар кора марҳамат занг бизанед, иншоаллоҳ муомила карда дастафка карда мебарем метем. боқӣ сарбаланду хонаобод боше. гашти мола нишон метем. ба ҳамин худоҳофизӣ. бародаро ина раҳгардии мола нишон метем. иншоаллоҳ ки ягон камбудӣ надорад. боқӣ сарбаланду хонаобод боше. дастгирия фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешрави мост. иншоаллоҳ молои хуб ша баҳри шумо навор мекунем. худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад.